ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ ва урологи клиникаи Евромед дар шаҳри Душанбе. Навори имрӯзаро аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки танҳо мардон мубинанд, ба хотире ки имрӯз дар бораи зудинзолӣ, яъне тестамон кардан ҳангоми алоқаи ҷинсӣ суҳбат мекунем. Дар ин мавзӯъ дӯстони азиз чандин навор доранд дар шабака, вале чанд моҳ пеш, 6-7 моҳ пеш буд ва ҳар рӯз солҳо боз бениҳоят зиёд меоянд ва тамошобинони нав низ пайдо шуда истоданд. Ва барои ҳамин тасмим гирифтем, ки боз як навори дигар кунем ва фикр мекунам, ки шояд боз чандин моҳ дар ин мавзӯъ, шояд як сол мо дигар навор накунем. Хоб, бисёр беморон аз мо суол мекунанд, ки доктор Умар, бояд алоқаи ҷинсӣ чанд дақиқа бошад, яъне ки бояд агар аз 10 дақиқа зиёд бошад чӣ кор кунем, ё ин ки агар 30 дақиқа бошад чӣ кор кунем, агар 2 дақиқа кам бошад чӣ кор кунем, ки дароз шавад алоқаи ҷинсӣ. ва ҳамин гуна суолҳо зиёд меоянд. Мутаассифона бисёр бемороне ки порно тамошо мекунанд, ҳамин гуна суолҳо дар сари онҳо чарх мезанад ва фикр мекунанд, ки бояд алоқаи ҷинсӣ масалан 30 дақиқа, 40 дақиқа ё ин ки 1 соат бошад. хушбахтона аз сабабе ки таҷрибаи бой дорем дар ҳамин самт, зиёд беморон назди мо меоянд. Рӯзона ҳар рӯз 10 нафар зиёд назди ман бо ҳамин шикоятҳо меоянд. Дар 90% ҳолатҳо мо метавонем ба бемор кӯмак расонем ва алоқаи ҷинсияш дароз шавад. Дар 10% ҳолатҳо наметавонем, ба хотире ки ё ин ки бемор дороҳое ки ман менависам масалан намегирад, ё ин ки ягон дигарашро дар доруфурӯш, дорухона, яъне аниқтараш иваз мекунанд, ё ин ки дороҳое ки масалан муҳлати эътибораш гузаштагӣ аст истеъмол мекунанд, ё ин ки дороҳоро гӯем ки нодуруст худашон истеъмол мекунанд. Як рӯз мехӯрад, ду рӯз дигар намехӯрад, ё ин ки масалан як муддат хуб мешавад ва баъдан дигар назди мо меоянд, ё ин ки маслиҳатҳое ки мо медиҳем иҷро намекунанд. дар 10% ҳолатҳо ҳамин гуна беморон мутаассифона ҳастанд. Дар ин ҳолатҳо мо кӯмак карда наметавонем, вале хушбахтона дар 90% ҳолатҳо мо метавонем алоқаи ҷинсии беморро дароз кунем. ҳатто ним соат ҳам метавонем, 1 соат ҳам метавонем, вале бояд гуфт, ки алоқаи ҷинсии кӯтоҳ мо дар ҳолатҳое мегӯем, ки алоқаи ҷинсии бемор масалан аз 3 дақиқа камтар аст ва худро идора кардан наметавонад. Бемор наметавонад ки дароз кунад, ҳамин аз 3 дақиқа зиёдтар шавад. ва алоқаи ҷинсӣ беҳтарин аз 3 дақиқа то 10 дақиқа аст, вале аз 10 дақиқа зиёдаш дӯстони азиз ин ҳамчун нагӯем беморӣ, ин хуб нест. баъзе мушкилиҳо аст дар асаби бемор ва бояд ё ин ки ягон микробҳо, инфексияҳо доранд, бояд тавбат шавад ва ин беморӣ ҳалли худро ёбад. хоб, ҳатто бемороне ҳастанд дӯстони азиз, ки аз Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо, яъне мардуми худамон ҳастанд, ба назди мо барои ҳамин масъала меоянд, яъне барои табобати зудинзолӣ. ҳарчанд шояд ки дар даҳҳо ҷо табобат гирифтагӣ бошанд, низ мо метавонем кӯмаки худро расонем. дӯстони азиз, пас аз оне ки бо ҳамин гуна беморон кор мекунем, яъне таҷрибаи калон дорем, ман ба хулосае омадам, ки ин проблема бениҳоят проблемаи калон аст ва ҳатто баъзе оилаҳо аз ҳамдигар бо ҳамин сабаб ҷудо мешаванд. Бале, баъзе бемороне ҳастанд, ки назди мо меоянд ва мегӯянд, ки доктор, ҳамсарам аз ман бо ҳамин сабаб ҷудо шуд, ки ман зудинзолӣ доштам, яъне тестамонкунӣ буд дар ман. мутаассифона масъалаи тестамон кардан чӣ хеле гуфтам, дар 50% ҳолатҳо ё ки зиёдтар ҳатто метавонад ки модарзодӣ бошад, яъне организми шумо ҳамин хел аст, ки шумо бояд тестамон кунед. вале ба ҳар ҳол ба шумо низ дӯстони азиз кӯмак карда мешавад. Ин ягон мушкилӣ нест. ҳоло асри 21 аст ва мешавад алоқаи ҷинсии шуморо 20 дақиқа, 10 дақиқа, 15 дақиқа ё ки аз 3 дақиқа зиёд кард. дӯстони азиз, агар шумо мушкилии зудинзолӣ, яъне тестамон карданро дошта бошед, онае ки моро айни замон мебинед ва имконият доред, ки назди мо биёед, марҳамат биёед ва ман барои шумо кӯмак карда метавонам дар 90% ҳолатҳо. вале агар масалан шумо дар хориҷи кишвар ҳастед ва имконияти назди ман омаданро надоред, ба шумо низ дӯстони азиз ман метавонам кӯмак расонам. барои шумо дӯстони азиз ман тасмим гирифтам, ки як курс ташкил кунам ва ин курс ном дорад зудинзолӣ ва роҳҳои табобати он, роҳҳои ҳалли он. ва агар шумо ҳамин мушкилиро дошта бошед ва назди ман омада натавонед, метавонед дар ҳамин курсе ки ман ташкил кардам иштирок кунед. ин курс вебинар аниқтараш аз 2 қисм иборат аст. дар қисми якуми навор рӯзи 4 октябр соати 8:00 ман мегузорам, вале дар YouTube намегузорам. шумо метавонед ки ба рақамҳои WhatsApp ки ман мегузорам нависед ва рӯзи 4 қисми якуми онро тамошо кунед. дар қисми якум ман мефаҳмонам, ки ин чӣ гуна проблема аст. дар қисми дуюм, ки пас аз чанд рӯзаш меборад, дар бораи зудинзолӣ чӣ гуна мешавад онро тавбат кард, кадоми онҳоро мешавад тавбат кард ва чӣ хел кунем, ки алоқаи ҷинсии шумо дароз шавад.
дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунам, ҳатто дар бораи доруҳо суҳбат низ мешавад. вале барои шахсоне аст ки аз аввал ҳамин мушкилиро доранд, яъне тестамомкунӣ аз аввали оиладоршавӣ дар онҳо дида мешавад. ва яъне ин чиз, ин мушкили модарзодӣ аст. агар шумо ҳамин мушкилиро дошта бошед, назди ман омода натавонед, ба ҳамин рақамҳое ки ман мегузорам дар WhatsApp нависед, номнавис кунед ва танҳо пас аз номнавис кардан мо ба шумо иҷозат медиҳем ки ҳамон наворро тамошо кунед. ин ба чанд сабаб карда шудааст. яъне яке аз сабабҳояш ин аст ки мо наметавонем ки дар YouTube номҳои доруҳоро гирем, ин ғайриимкон аст. ва дуюм ин ки танҳо мехоҳем сортировка ба қавле шавад, ҳамин мушкилиро дошта бошед, шумо иштирок кунед. масалан ҳамин мушкилӣ дар шумо набошад, бефоида вақти худро сарф накунед. дӯстони азиз, ба рақамҳое ки ман менависам дар рӯи экран ҳатман нависед, дар WhatsApp номнавис кунед. рӯзи 4 октябр, пас аз чанд рӯз, яъне соати 8:00 бо вақти душанбе навори якум, яъне вебинари рақами 1 гузошта мешавад ва рӯзи 8 қисми дуюми он гузошта мешавад. онҳое ки қисми дуюмро дар бораи доруҳо низ суҳбат мешавад, метавонед тамошо кунед вақте шумо дар қисми якум номнавис карда бошед, дӯстони азиз. ва дар қисми дуюм низ метавонед ки номнавис кунед ва ба рақамҳое ки мебинед дар WhatsApp нависед. ин ёрдамчии ман аст, Идрис ном дорад, метавонед маълумоти пурра гиред. ва мехоҳам як порчаи кӯтоҳе аз дохили ҳамин вебинар барои шумо гузорам ва шумо барои худ хулоса кунед ки барои шумо лозим аст ё ин ки не. мехоҳам мавзӯи имрӯзаро дар бораи тестамомкунӣ бо як нақли ҷолибе ки дар сари ман зиёдтар сабт шуд шурӯъ кунам. як рӯз ба назди ман як беморе омад ва дар омада баровард, фақат гирья мекард. ҳоло ҳатто салом алейк накарда ба гирья кардан шурӯъ кард ва ман бениҳоят ба тааҷҷуб афтодам, ҳайрон шудам ки барои чӣ бемор гирья мекарда бошад. фикр кардам ягон мушкили бениҳоят калон дорад ки тавбат намешавад. вале бемор гуфт ки доктор Умар, фақат як мушкилӣ дорам, алоқаи ҷинсиям ҳатто як дақиқаам нест, якчанд сония аст, баъзе вақт алоқаи ҷинсиро шурӯъ накарда тамом мекунам. ҳол ба ҳамин марҳилае расидааст ки ҳамсарам мегӯяд ки аз ту ҷудо мешавам, ҳоло ки 3 фарзанд дорем мегӯяд. хуб, он чизое ки мо барои шумо пешниҳод мекунем, агар шумо масалан Израил равед, намедонам Амрико равед, Русия, ҳар ҷое ки меравед, ҳамин тарзи табобати тестамом кардан ҳамин хел аст. дигар ягон роҳи гӯем алтернативии дигаре ки масалан мо маълумот надошта бошем ё ин ки унҳо беҳтар аз мо бошанд, не, дӯстони аз ин хел нест. ҳамон чизе ки мо мекунем дар Амрико, Русия, дар Израил ҳатто ҳамин корро мекунанд. хуб, дӯстони аз ин буд як порчае аз дохили ҳамон вебинаре ки дар бораи алоқаи ҷинсӣ аст, яъне зудинзолӣ. ва боз мегӯям дӯстони аз ки мо дар ин вебинар дар бораи ин мушкилӣ чуқуртар суҳбат мекунем ва мефаҳмонем ки чӣ хел мешавад ки алоқаи ҷинсиро дароз кард, кадом доруҳоро истеъмол кунем, чӣ хел истеъмол кунем, дар кадом ҳолатҳо зарар доранд, дар кадом ҳолатҳо бояд шумо истеъмол накунед, чӣ миқдор бояд истеъмол кунед ва ғайраҳо. ва агар шумо ҳамин мушкилиро дошта бошед, ҳатман ба WhatsApp-и мо нависед, ба ёрдамчии ман ки Идрис ном дорад, ва шуморо номнавис мекунад ва танҳо пас аз 4 рӯз, пас аз рӯзи 4 октябр шумо метавонед соати 8:00 20:00 бо вақти душанбе иштирок кунед ва вақти худро, дӯстони азиз, аз даст надиҳед ва номнавис кунед. агар ки шумо ин мушкилиро надошта бошед, метавонед номнавис накунед ва иштирокам накунед, барои шумо лозимам нест. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.